барои чӣ маҳз блог? барои чӣ шумо зиндагии худро ба навор мегиред? аввалҳо худи мо ҳам ба ин ҷиддӣ нигоҳ намекардем. фикр мекардем ки чанд видео мегирем тамом. аммо баъд чизеро дидам ки худо мо интизораш набудем. Араш тағйир ёфт. ӯ масъулиятро ҳис кард. фаҳмид ки ҳар навор меҳнат мехоҳад. ҳар рӯз бештар кӯшиш мекард. фикрашро равшантар баён мекард. хоҳишҳояшро ба боварӣ мегуфт. оҳиста оҳиста муомилааш дигар шуд, интизомаш дигар шуд, рафтораш дигар шуд. ҳозир бошад худро мисли як блогери ҳақиқӣ мешуморад. ин кори тасодуфӣ нест. мо пеши назараш намунае месозем ки худаш барои ба он расидан кӯшиш мекунад. кӯдак ба ҳамон тасвире табдил меёбад ки ҳар рӯз дар бораи худаш мебинад. боз як чиз, дар ин муддат Ораш бисёр дӯстон пайдо кард. ҳар рӯз даҳҳо паёмҳо менависанд, шарҳҳо менависанд, суханҳои нек мегӯянд. Ораш вақте ки мехонад илҳом мегирад, табассум мекунад ва гоҳҳо мегӯяд ки маро пайгирӣ мекунанд, маро тамошо мекунанд, маро интизор ҳастанд. ин албатта ба Араш нерӯ мебахшад, илҳом медиҳад. ва ман имрӯз танҳо як блоги шабакаи иҷтимоиро намебинам. барои мо блог имрӯз ба як мактаби зиндагӣ табдил ёфтааст. мактабе ки ҳар рӯз ба Ораш интизом, масъулият, муошират ва боварӣ ба худро меомӯзад. шояд рӯзе ӯ дигар блогер набошад, аммо ҳамаи ин сифатҳо то охири умр ҳамроҳаш мемонанд. ва барои мо маҳз ҳамин арзиши воқеии бурдани блог аст.